Assalomu alaykum, mardimi Sharif Tojikiston, номи ман Аюб. Имрӯз соатҳои 17:40 бо вақти Москва мо эфир даем. Муҳаммад Иқбол дар грезаи историяи Муҳаммад Иқбол ранги историяи қувватф аст, барое ки ҳазоро тоҷик офзесанаш. Ҳазоро тоҷик. Муҳаммад Иқбол ҳазоро тоҷика ранги ғулом када тай дист шақабдагӣ аст. Фалоншон мекунанд. Чӣ гапое ки аз модаршон задесай, бародарое ки ҳастанд 16 нафар пушаймон ҳастанд. Во холӣ мекунад ки ман одами ҳикматиам. Не, дӯстони азиз. Қатӣ ман даже ахрани ки адел қатӣ ман гап намезанам. Вақте ки Муҳаммад Иқбол дар ҳар як тоҷике ки группа доранд дар телеграма пул талаб мекунанд. Вақте ки мардум мега пул надорем, сразу бачаш занг мезана, ту агар амирӯз намқа пул 10 евро 20 евро рӯй накунӣ, ҳозир мотира дар сайт интернетӣ запрещено дар Российской Федерация паҳн мекунем ки ту одами ҳикматӣ намеҷо одаморо бизикада гаштеси. Мардум тарсидагӣ, лекин мардум мега як бародар 45 сола мега юрист, мардум кофтесанаш дар границаи Франсия. Кӯшиш дорад ки бидрояне ки нарафтесай. Мо имрӯз пага меёвем ҳарома. 16 нафар ай коре ки аишон пушаймонанд. Имрӯз эфирда хоҳем гап зад конкретно. Зинда бошед дӯстони азиз.